имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ярмарка фурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ ҷараён дорад, ки то охири моҳ идома меёбад. Дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 9 июли соли 2024 дар бораи ташкил ва баргузории ярмаркаи фурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ дар шаҳри Душанбе дар 4 ноҳияи пойтахт ярмарка баргузор мегардад. Ба ин васила роҳбарони як қатор корхонаҳои давлатӣ вазифадор карда шуданд, ки иштироки фаъолонаи соҳибкорон ва истеҳсолкунандагони ватаниро дар ярмаркаҳои мазкур таъмин намуда, сифати маҳсулоти воридшударо назорат намоянд. Дар ҷамъияти саҳомии кушодаи Гулистони Душанбе воқеъ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт нуқтаи фурӯши либосҳои ягонаи мактабӣ ташкил гардидааст, ки сокинони ноҳия бо ҳамроҳии фарзандонашон аз ин имконоти фароҳам гашта самаранок истифода бурда истоданд. Маврид ба зикр аст, ки ҳамасола бо наздик шудани соли хониш дар ноҳияҳои пойтахт ярмаркаи либосҳои мактабӣ таъсис дода мешавад ва дар он маҳсулоти дохилӣ ву хориҷӣ пешниҳоди мизоҷон гардонида мешавад. Ҳамасола дар чунин ярмаркаҳои мактабии муваққатӣ корхонаҳои саноатии кишвар ва ширкатҳои хусусӣ ба истеҳсоли либоси мактабӣ машғуланд. Аз рафти фаъолияти ярмарка намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукуми давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва шуъбаи маорифи ноҳия боздид намуданд. ҳамасола бо наздик омадани соли нави таҳсил падару модарон дар такопӯи харидории либоси мактабӣ мегарданд. шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо мақсади рушди саноати ватанӣ тасмим гирифтааст, ки имрӯз дар корхонаҳои ватанӣ волидони хонандагонро ҷамъ оварда бо духти либосҳои ватанӣ сару либоси мактабӣ шинос намояд. Дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар ду мавзеъ ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ, яке дар ин корхонаи дӯзандагии Гулистони Душанбе ва дигаре дар корхонаи дӯзандагии Чеварони Лола ҷойгир шудааст. ёдорас мешавем, ки таъмини хонандагон бо либосҳои мактабии истеҳсоли ватанӣ аз масъалаҳои муҳим маҳсуб шуда, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт пайваста тадбирҳои судманд меандешад. Ба ин масъала асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, масъулин ва роҳбарони корхонаҳои дӯзандагиро вазифадор карданд, ки истеҳсоли либосҳои мактабиро дар ҷумҳурӣ афзоиш дода, ба ин восита ҷойҳои нави корӣ таъсис ва ҳамзамон хонандагони мамлакатро бо либосҳои хушсифати арзон таъмин намоянд. ҷамъияти саҳомии кушодаи Гулистони Душанбе тухти либоси мактабиро дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, ки аз ҷониби вазорати маориф ва илм таҳия шудааст, бароҳ мондааст. Дастурамали мазкур соли 2007 ба тасвиб расида ба тамоми корхонаҳои истеҳсолӣ пешниҳод гардидааст. Инчунин аз моҳи январи соли 2018 стандарти давлатии либоси мактабӣ қабул гардида, корхона бо риояи талаботи ин стандарт либосҳои мактабӣ истеҳсол менамояд.